маълумот оиди варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов. чӣ хеле ки ҳамамон медонем рӯзҳои наздик Самандар дар турнири Road to UFC яъне роҳ ба UFC бо варзигари бразилӣ Жан Сикуэра муҳориба гузаронд ва дар якум раунд ғалаба ба даст овард. ҳама интизор буданд ки баъди чунин ғалаба ба Самандар шартнома бо UFC медиҳанд. аммо рӯзи муҳориба маълум шуд ки UFC ба Самандар ва дастаи ӯ ҳеҷ чизро ваъда надоданд. ташкилоти Road to UFC ба Самандар Муродов имконият доданд ки худро дар саҳнаи калони хориҷӣ нишон диҳад ва агар ки ғалабаи ӯ ба намояндагони UFC маҳқул шава, пас ӯ метавонад ки соҳиби шартнома бо UFC шавад. ва дар ин ҷо дӯстон бояд гуфт ки чизе ки аз дасти Самандар вобаста буд, ӯ хеле хуб ба анҷом расонд. ғалабаи дурахшон дар якум раунд. чемпиони Eagle FC ҷанговари бебох бо рекорди 8-0 бо чӣ чиз дар кор аст барои бо UFC шартнома бастан? ман фикр мекунам ки ягон чиз. акнун гап танҳо дар дасти менеҷерҳои Самандар аст. онҳо бояд Самандарро ба UFC хуб пешниҳод кунанд. шояд ки баъди турнири калони UFC 280 президенти UFC Дана Вайт вақт наёфтааст ки ин муҳорибаҳоро тамошо кунад. барои ҳамин менеҷерҳои Самандар бояд ки ҳамаи ин дастовардҳои Самандарро ба Дана Вайт нишон диҳанд ва ман боварӣ дорам ки онҳо ба Самандар бе ягон проблема шартнома бо UFC медиҳанд. барои ҳамин дӯстон ҳозир ҳама интизоранд ва ҳама умедворанд ки Самандар соҳиби ин шартнома мешавад ва албатта ки ҳама ҷавоби кали Дана Вайтро интизоранд. барои ҳамин дӯстон ягон хабари нав барояд мо ҳатман пешкаши шумо мекунем.